сеюмин чизе ки фарзанда гирифта гардонда нишон додан дар кор. Ман баъзе вақт мегам ки ҳамин фарзандата гирифта кӯча биро нишон те. Мана надиди мардигор. Дидия? Нигоҳ кардаисту. Худат интихоб кун ҳаётата. Мана надиди шафёр. Баъд нишон те ояндаш чӣ мешавад. Мана ин духтур чӣ хел зиндагӣ дорад. Мана ин муаллим чӣ хелай. Мана ин надиди мана ин сиёсатмадор. Мана ин банкир. Мана ин чӣ. Нишон те ки ҳамон фарзанд худаш интихоб кунад ки кадом соҳа ба лаёқату орзу пайдо мекунад, ҳамон ба рафтанаш дар кор. Фарзанда гуфтан дар кор не ки ту бояд духтур шӣ. Ман орзу мекардам духтур шам, нашуд, ту бояд духтур шӣ. Ман орзу мекардам ки ту инженер шӣ, натоистам шудан, ту инженер шав. Не, ин хеле мумкин не. Ҳамин худованд лаёқати додагиша бедор кардан дар кор. Барои ин кора кардан гардонда нишон додан дар кор. Гардонда нишон метед, агар имкониятун бошад, аз Тоҷикистон як бор ту бор буроред берун, дунё нишон диҳед, фарзанд орзу пайдо мекунад. Ҳамин орзу пайдо кард, мақсадаш пайдо шудан мегардад. Чорум коре ки ҳамин кора кардан ко, ҳамон соҳае ки дидед ки фарзанд ба худованд лаёқат додагиай, ҳамон соҳа ба шумо бояд ки нанимат кунед репетитора, ҳамон соҳа ба бояд ки шумо нанимат кунед материал ҷамъ кунед, литература, китоб ҷамъ кунед. Мана мисол нигаҳ кардед ки ҳамин кӯдактон ҳавасаш аст ҳамин робототехника ба. Дидена шишта ҳамин вайва ҷамъ кардааст, сабрат карда истодааст, мана ин чӣ мегӯнаш лего, мана ин чизҳои ҳоз ба. Ё ки дидед ки ҳавай вақти холигӣ ба вақте ки падару модар контрол намекунад, ё ки вақте ки ягон муаллим контрол намекунад, худаш шишта нарисоват карда истодааст. Мумкин ки архитектори крутой мешавад, мумкин ки чӣ. Ё ки диден ки ҳавай ягон хел забон омӯхтана, значит худованд ҳамон ба додагӣ. Ҳамон чизе ба ки вақти холигиш ба фарзандатон худ ба худаш самостоятельно ҳамон кор ба машғулай, ҳамон кор ба бандай, ҳамон ба бояд репетитора нанимат кунӣ. Дигараш ба не.